ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Саудо ТВ 01. Шахсиятое ки доимо Саудо ТВ-ро ба хотири харид кардани хона, замин, квартира тамошо мекунед. Числа имрӯза 14 сентябри соли 2025 сол 11 дона хона аст ки баъри шумо пешкаш мешавад. Бо диққат дӯстон тамошо кунед, сабр карда. WhatsApp барои реклама, қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp роиш мекунед. ё ки рафта навориш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Somontijivo якчанд сайтои интернетӣ реклама када ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо када кортуно ба охир расонем. ба ҳамин хотир бачаҳо дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед, фикротона комментарияда нависонда монед. Аз куҷо то чанд сума хона, замин, квартира дар кораи навора шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. бародарое ки дар Москваски област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. Ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дар Гравзавод маҳаллаи Гулбутта ҷош ҷои зурай бачаҳо, ҷои ободай акада сум дар курай. ба ҳам хотир савдош мекунад, кадумитон успед мекунен оштон шав бачаҳо азиз. 250 000 мега шумо дохили хонаҳоро тамошо кунен. ҳавли дусотиха ҳай, ду дар хонаи баракша савдо мекунад бачаҳо. баня, кухни, ҳоҷатхона, анҷумхона ҳамаш ҳастай. 2 сотих замин, ду дар хона. барои зиндагӣ тапа тайёракай бачаҳо. хуб, ина марамад беҳтарин вариант барои харид кардан ва зиндагии шоҳона. 250 000 об свет дора. Мактаб, масҷид, бозор, садик, супермаркет ҳамаш дар ҳамун наздикии хона қарор дора. масъалаи шароитош камбуд надора бачаҳо. просто мега ки аями қисми ҳавлӣ 2 сотиха ба 2 хонаи барак савдош мекунем сумум дар курай. хеле вариантҳо гуфтем ки бачаҳо мешава, хеле ҳолатҳо мода бисёр мешава. ина марамад об светам дора. 2 WhatsApp мегзорам. ҳар душаб ба дили пир аз думи канали Саудо ТВ метонен занг занен. ба хотири хонаи арзон ҳама каса лайкҳои тарафи даст чапа мезанем. дар канал подписатсия мекунед, фикротона комментария кунед. хона чӣ хелай арзанда ё ки не? дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай ки дар ленинизми шаҳри Турсунзода анаки Регар 300 000 сум арзиши хонаи мо. 12 сотих замин дораву 5 ҳуҷрагаҳай. чӣ хеле ки дар видео дидастем кадом ҳолат қарор дора. савдо када мешава, метонен бихарен. 300 000 сомонӣ срочна бачаҳо. бо савдо мешавад. телефон қатъи савдо накунед мега. хуб, ягон мошин нормали то 100,000 боша агар минус када метонем. яъне ки мошин қабул мекунем, боқӣ мондаша сум бутан. 300 000 сомонӣ, 12 сотих 5 ҳуҷрага. занг бизанен, масекунен. лайкҳоро монен, фикротона комментария када монен. ҳамин навор лайк дора, комментария дора, подписатсия дора бачаҳо азиз. бачакҳои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ моро тамошо кунед ака. 3 ҳуҷрагаҳай, 8 сотихаҳай. ма ҳаракат мекунем ки ҳаррӯза навор кунем бачаҳо, чунки ҳаррӯза қабул кардем чӣ хел мешавад. вақте ки хона равон мекунанд, хоҳиш мекунанд ки ака ба зудӣ навораш ки сум дар курай, наметонем ки мисол 3-4 рӯза як навор кунем. маҷбурем ҳаррӯза видео кунем бачаҳо. ҳам хотир минатора пабратски қадрдонӣ кунен. ҳамин лайк монен, поделиться ва подписаться тамом дигаи чӣ дар кунез бачаҳо. мо сум намегем ба шумо. 3 ҳуҷрага 8 сотихаи дар ноҳияи дӯстии Ҷиликулда қарор дора. 200 000 нархаш. WhatsAppшон 0030 метонен муроҷиат бикунед. хонаҳотона ҳаракат карда видео када роӣ кунед. чем суратҳои холӣ
ё ки рафта наворш кунем бо живои навор дигар хонуну қоидааш қатӣ пешкаши мардуми хонахар мекунем. дар канали калон 51000 обуначӣ, канали майда таи 13000. хонаи фурӯшии назди ҳавлегии навбатӣ ҳастад. шумо канали майдаро тамошо кардед. Саудо ТВ 01 канали дуюм мо. главный канал 51000 обуначӣ. این خانه 4 حجرگاه های 6 سوتیقه های ремонтош дараҷаи олӣ кардагиай дар шаҳри бохтар қурғани пешина Кировда қарор дорад. 4 хона, душ, сауна, веранд дора, конкретно харидор, 6 сотиқ замин, ремонтош зур, ҳавлии калон, агароти калон дора, нархи зур 300,000 сомон, боз як чинимчи арзон мешавад. нигоҳ кунен, эй параби бачаҳоча. хулас бачаҳо чахчах кунем бигиренеш. ма фақат навор мекунам. ногуфтанамона фақат мо навор мекунем. мо да натиҷаи кор дар ку. Просто наворо ба хотири тамошои оддӣ нест бачаҳо. натиҷа савдо дар кораем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 5 ҳуҷрага 15 сотиқ замин дар заминои корам мегаму назди заминои корам ноҳияи Фархору 230,000 нарх. хоб аз Қизилсу мега 3 километр боло тарафи заминои корам хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Ором ва Обод. маҳалла мега Орому Ободай фурӯхта мешавад бо хоб нархи 230,000 сомонӣ. хона дуошиёна буда масоати 100 квадрат дохили хонаҳо. хоб ремонтош бад нест, хушрояк ремонт кардагӣ. нарх 230 дохили хонаҳо 100 квадрат ай бачаҳо. обши ҳавли масоат 15 сотиқ замин 5 комнатка 2 этажа. занг зада чахчах карда бигиренаш. беҳтарин нарх. дӯстон, квартираи фурӯшӣ 170,000 сомонӣ. тамошо кунед. бачакҳои клубшаҳри бостонӣ ҳамҷае нигоҳ кунед. як ҳуҷрага квартира 4 этаж ки масоати 36 квадратни метр. шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ фурӯхта мешавад. Исмоили Сомонӣ чораҳаи масҷиди Ҳоҷи Мирзода 200 метр мефрой айраи Калон. домо метова дом шашошиёнаҳа аста хона қарор дорад дар чорумошиёна. як хонагаи яъне ки 36 квадрата духонага кардагӣ. залаш 5 ба 260. спалниш бахшиш залаш 5 ба 3, спални 260 ба 260. хонаи коробка ҳам дорем 6 этаж. як хонагай арзоншам астай. нашоти 170,000 сум. квартираи фурӯшии навбатӣ бачаҳо азиз дар якум этаж дуҳуҷрагаи 62 квадратни метр. ҳаштум маҳалла шаҳри Ҳисор 285,000 дар ҳолати коробка савдо мешавад. рақамҳои 43 11 ахири ватсапи соҳибмулк. доми даҳошиёна дар якум ошиёна қарор дорад 62 квадрат метр. ҳаштум маҳалла пушти доми лаззат мега дӯстони азиз 285 та як чинимчи боз худохоҳад муомила дора. фақат аз номи канали мо гап занем бачаҳо. вақте ки мо навор кардем аз номи мо гап занем худохоҳад иншоалло арзонтон мекунам. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ 249,000 арзишаш. ешам коробка 38 квадрат пеши ПТУ бозори ПТУ мега ҳамҷа қарор дорад дар Ленский район ноҳияи Рӯдакӣ. як ҳуҷрага 6 этаж ки бо ремонти беҳтарин кардагӣ ҳолати зурда қарор дорад. 200 яъне ки 49,000 сум 38 квадрат 6 этаж як ҳуҷрага. ина марамат бачаҳо нархи беҳтарин. хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешавад. чунки дидестем мо дар ҳами дохили ҳами соҳаи ютуб ҳастем. мақсад шоҳиди ҳамо ҳастем ки духонагоҳи ҳами 45-50 квадрат худаш 350,000 300,000 ҳолати коробкаш бачаҳо азиз ки 249,000 38 квадрат ай ки дар 6 этаже бо. занг занем бачаҳо иншоалло пушаймон намешен. 4881 ватсапи соҳибмулк маслиҳат кунем. гуфтаестем бачаҳо фақат мо навор мекунем. аз мо навор кардан
از شما انتخاب کرده گرفتند. خانه نزدی حولگی 3 حجرگه 2 سوتیق زمین 3 حجرگه در ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه 395,000 میگه. تماشا کنین 395,000 رقمای واتساپ شون اخیرش 1590 میتونین زنگ زنین. اول میگه خشرو فکر کنین بعدن زنگ زنین. سه خانگه از بازار مهرگان 1.5 کیلومتر بالاتر کوچه سهروب در قرار داره. بخشش کوچه سرخاب بوده است. کوچه سرخاب در قرار دارد. از پیش آمده بینین 1.7 سوتیق زمین با تلفن سودا نمیشه. ای پیش آمده بینین. بعد انشالله معامله سوز میکنیم. 395,000 سامانی. لایک را گذارین پابراتسکی подписаться کنین. خانه نزدی حولگی نوبتی در اسپچک قرار داره بچه عزیز. این خانه ما اینه کوچه. خب 4 سوتیقه 3 حجرگه اسپچک شهر دوشنبه 350,000 سوم نرخش معین شد. سروشنا خانه فروشی با همه چیزهایش یخدان، کاندیسنر، شکاف، پسوده، دیوان، پرده، قالین در طرف مسجد مخکلان از راه کلان 1.5 کیلومتر. خانه ریمونت پیشینه با دقت تماشا کنین. در ادیر میگه جایگیر است. نشاط نرخ 350,000 ارزان میشه با رقمای 92 97 اخیری نمرای صاحب ملک زنگ بزنین مسیحکنم بگیریم بچه ها. این همی حالت 350,000 سامانی. کوارتیرای فروشی اخیران بچه عزیز. کوارتیرای فروشی است که 2 حجرگه کوارتیره 10 اتاژ 44 کوادرات متر در زرافشان در شهر دوشنبه 370,000 سامانی ارزش. دامی بک صبر میگه دوستان عزیز. 2 حجرگه 44 کوادرات 10 اتاژ زرافشان 370,000 سامانی. این واتساپ شون میگذارم. باز معلوماتی پرش میتونین بگیریم بچه ها. روزا نواری ما با 11 دونه خونه تمام شد. چیزی که روی کردن، چیزی که کامنتار یا کردن، چیزی که خواهش کردن خودم یافتم همش ماندم. دلشی روی کنین. خانه هاتون ویدیو کردن روی کنین. یکی صورت های فسان یکی طلب می رفته ویدیو کنیم. یوتیوب، تیک تاک، اینستاگرام در خدمت شما. همه کسا بچه ها پابراتسکی فقط همین نوارده یک تا لایک کنین. در کانال подписаться کنین. در کامنتار یا با پیش نویسین. ای همه روزیم زنده باشیم بچه عزیز.